салом дӯстони азизам. Анамин саволе ки додед ки аз зардолу афшура тайёр мекунед. Мана дӯстон, ман хел тайёр мекунам. Ягон кори душвор надорад. Албатта ин усулҳои гуногун дорад. Ҳар кас ба тарзи худ тайёр мекунад. Ман як роҳи осон мекунам. Яъне зардолуро ду тақсим мекунам. Донакашро мегираму камтар об мерезам ва меҷӯшонам. Ҳамин ки ҷӯшид бо блендер махлут мекунам. Тамом. Ва як 3-4 дақиқа дигар манам меҷӯшонам ва агар ғафс бошад об илова мекунам. Ин барои ҳозир барои ҳар рӯз хӯрдан ҳаст. Ман онҳоро дар ҳамин зарфчаҳо мегирам ва дар яхдон мегузорам барои хӯрок хӯрдан. Намемонам ки аз ҳад хунук шавад, вале камтар хунуктар барои хӯрок. Ин рӯзҳо ҳаво гарм аст ва ин барои ҳар рӯз истифода ҳаст. Албатта агар ғафстар бошад боз обашро зиёдатӣ меандозем ва камтар шакар меандозам. Шакар ҳам мечашед ки чӣ қадар, агар барои зардолу худаш ширин аст, он қадар бисёр шакар намеандозам. Ҳозир барои ҳамин қадар инҷо як қариб 5 литр аст. Барои ҳамин ман як пиёла андохтам кофӣ аст. Ва инҳоро хунук ки шуд ба зарфҳо мегирам. баъзе қисмҳоашро ба ин зарфҳои хурдча мегирам барои хӯрдан. ва насиб бошад, агар хоҳед, навори пурраашро барои зимистон омода карданашро мегирам. Барои ҳамин нависед. То дидор дӯстони азизам.